дуруд, шуморо бо муҳтавои нашри нави рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон ки 11 май аз чоп баромад ошно месозам. маҷмӯи масъалаҳои мубраму имзои эъломия ё 23 санади нави ҳамкорӣ миёни Тоҷикистону Туркманистон. дар ин мавод аз сафари президенти Туркманистон Сардор Бердимуҳаммадов ба Тоҷикистон сухан меравад. сарони кишварҳо зимни бозид кадом санадҳои муҳимро ба имзо расонидан аз матлаби зерин метавонед мутолиа намоед. хатлон аз татбиқи сиёсати давлатии ҷавонон то тантанаҳои рӯзи ҷавонон. дар матлаби мазкур сухан сари моҳвораи ҷавонон меравад ки ба 23 май рӯзи ҷавонони Тоҷикистон бахшида шудааст. дар доираи моҳвораи ҷавонон шаҳру навоҳии вилояти Хатлон чӣ нақша чорабиниҳоро баргузор менамоянд аз матлаби зерин метавонед мутолиа намоед. маърифати динӣ он бояд аз куҷо гирифта шавад? дар ин мавод муаллиф аз саводи кофии динӣ надоштани ҷавонони ҷомеа гуфтааст. дар баҳсҳои динӣ чаро ҷавонон аз китоб истифода намебаранду ба истилоҳ қисса мусулмони имрӯз мурд шудааст? ин ҳама чӣ оқибатҳоро дар пай дорад, аз маводи зерин метавонед мутолиа намоед. агар кӯдакро аблаҳ гӯем, дар ин мавод муаллиф чанде аз тавсияҳои равоншиносиро ба волидон пешниҳод мекунад ки бо кӯдаконашон чӣ гуна муносибат кунанд. султони кӯҳҳо ё варзишгаре бидуни ҳормонҳои тарс. дар маводи зер сухан атрофи кӯҳнаварде меравад ки бидуни тарсу ҳарос дар 56 сония тавонистааст кӯҳи эл капитани Калифорнияро ки 20 метр дарозӣ дорад фатҳ намояд. номи ин кӯҳнавард чист? ӯ чанд сол дорад? дар ин бора метавонед аз шумораи ахири ҷавонони Тоҷикистон маълумот пайдо кунед. хайринисо Ватанова: мехоҳам хайринисои дигаре омода кунам, аммо ё хандаи рӯи саҳна ва гирияи пушти пардаи яка рақоса. дар мусоҳибаи мазкур муаллиф бо ҳунарманди шоистаи Тоҷикистон Хайринисо Ватанова суҳбате оростааст бахшида ба рӯзи зодрӯзаш. агар маълумотҳои бештаре мехоҳед пайдо бикунед оиди рӯзгор ва фаъолияти ин рақосаи пурҳунар, метавонед шумораи охири рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистонро мутолиа намоед. ин ва дигар маводҳои ҷолибу хонданиро аз нашри нави рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон метавонед мутолиа намоед. сайёраи қиёмиддин будам ва шуморо бо муҳтавои нашри нави рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон ошно сохтам. моро ҳамчунин метавонед дар YouTube, Facebook ва Instagram низ пайгирӣ намоед.